Биё. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алейкум ассалом. Биё, ҳазрат. Тинҷи, хуб, саломатӣ, хуб, авло тинҷ, чӣ хел дорӣ? Ҳама хуб, каколи массажёрко дар корай. Ба модар мо рӯй кунем, ба Тоҷикистон мегем. Ба модаро ки ба хуштомана? Ба модар мо. Бисёриҳо модар мегӯян, ба хуштоман рӯй мекунанд. Пас гар боз айни ҳол акция рафтаистай, иншоалло ки метавонӣ ки харидорӣ кунем. Иншоалло ба тамоми шаҳрҳои Русияра рӯи шумо мекунем. Тоҷикистон равон кардан дар кори, ягон шиносо ҳаста, ягон хел? Бале, айни ҳол бигем, ҳастан бародаро, ки ба воситаи самолётам, агар дастрочон бугӯ, рӯй кунем ба воситаи самолёт. Ай 5 кило усуд бисета мегири, ягон бор мурдия мегирӣ, ба самолёт қатъи тез рӯйшон мекунӣ, меро мерасанд, мисол. Ва ҳамчунин мешавад, ки ба воситаи КамАЗ қатъи рӯй мекунанд дар муддати 20, 25, 15, 17, ҳар хел мешавад. Хулас, гоҳ вақт мешавад, дар 4 рӯз мерасанд, дар 7 рӯз мерасанд ва дар границаҳо агар ки бисёр задержкашон накунанд, тезтар мерасад. Ва ҳамчунин барои бародарое, ки моро тамошо доранд, барои онҳоро тавсия дода метавонам, ки чӣ боре ки аз мо бихарен ё ки чӣ чизҳое ки дорен, холодильник, стиральный машинка, велик, велосипед, ҳар чизе ки дорен, мопед дорен, чизе дорен, метавонем ки иншоалло ба бародарон муроҷиат кунем. Ба воситаи КамАЗ қатӣ ё ки ба самолёт қатӣ ай 5 кило боло усу роҳӣ мекунанд. Агар 100 кило зиёд боша, меоянд ай пеш хонашон, худшон бепул мегиранд, мебаранд. Иншоалло, барои пурра маълумот ба рақамҳо рӯи экран занг бизанен. Иншоалло ки бародарамон Абдулло дар хизматай. Ёро мегири, мени ё чикор мекунӣ? Бале. Ё ки просто барои съёмка омаӣ? Худо нигаҳбон тамоша. Дӯстони азиз, бо дуо бошен. Ассалому алайкум.